Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастед, инҷо, дӯстони азиз? Хоҳиш мекунам, як лайк, комментария бизанед. Нигаҳ кунем, бачаҳое ки мехоҳӣ бизнес кунӣ, ягон корбори хуб кунӣ, ман як тавсияту метиҳам. Ҳамин рақамое ки мебинед, кадиме ки як бародар паргима хеле хуб кардае, выход аш 2000 бо 50-50 доранд, яъне ки аз сари клиент фоидаш тақсим. Ҳар як нафаре ки мехоҳад, агар кор кунад ё ки мастери хуб боша оид ба сарпаскунӣ, ристозакунӣ, мақсад ҳамин муқумлақами паргима хеле хуб медонад сартарошхонара, метавонед ҳамин рақамҳо занг бизанед. Ҷои кори тайёр, бире кор кунед қати бародар. Масъалаи квартира хурд хурданша худтон хулоса чақчақ кунед, дар комментария ҳарчи нанависед. Агар фақат битунед, видеоро паҳн кунед, то як кас соҳиби ҷои кор шавад. Баъзе мастерое ҳастанд, ки шароити маблағӣ надоранд, ки ягон мастер, чӣ мегӯянд, ҷои сартарошхона ҳуй кунанд. Баъзео ҳастанд, ки сум доранд, аммо усто надоранд. Хулоса, устои сартарош дар кор дар ин ҳаму Рижский район мегӯянд, Тучкова ҷои ҳамон ҷо. Хулоса, ки занг бизанед, бире кор кунед. Видео кӯтоҳака, илтимос, паҳнш кунед. Раҳмат барои дастгиритон. Ака, видеоҳои дӯстони азиз, ҳамин деҳқониян бишинам, монтаж кунам, сурат монам, аюс лампочка монам, хидмат кунам, ки намешавад. Чӣ мешавад, каҷала паҷалаем. Қай хуб ганда, шукр Парвардигор, алҳамдулиллоҳ, ҳам офаридаему, шукр, маъюб нестем, нони худмо меорем. Занг бизанед, бародар, суҳбат кунед, бире кор кунед. Мардуми бекор, яъне ки одамои сартарош шуда назар дор.